Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Умедворам ки хуб ҳастед. Инак дӯстон, аллакай имрӯз турнири калони UFC 321 дар Абу-Даби баргузор мегардад ки мо шуморо беҳтарин муҳорибаҳо интизор аст ва дар ин навор мо ба шумо маълумоти пурра медиҳем ки дар куҷо ва соати чанд ва аз ҳама асос тамоман бепул пахшу мустақими ин турнирро тамошо карда метавонед. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошем оғоз мекунем. Шахсоне ки хунукзадагӣ доред, зуд пешоб мекунед, пас ширкати шифофармо ба шумо ин асали гиёҳӣ бо номи паҳлавонро тавсия медиҳанд ки ҳамаи ин мушкилиҳоро бартараф мекунад. Ҳамчунин ин асал тестостерони шуморо баланд карда гардиши хунро хуб мекунад ва аз ҳама муҳим ин асал танҳо аз гиёҳҳои табиӣ тайёр шудааст ва дар таркибаш ягон гуна химикат надорад. Барои заказ кардани ин асал ё барои маълумоти бештар ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва мутахассисони ширкати шифофармо дар ҳамаи саволҳои шумо ҷавоб дода ин асалро ба ҳама шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон доставка мекунанд. Инак шаби гузашта қариб ҳамаи ҷангварон вазни даркориро карда охирон муҳорибаи рӯбарӯ гузарониданд. Хотиррасон мекунем ки муҳорибаи асосии ин турнир муҳорибаи унвонии деринтизор дар вазни вазнин байни чемпиони ин вазн Том Аспинал ва довталаб Сирил Ган хоҳад шуд. Ин ду ҷангвари насли нави вазни вазнинанд ва муҳорибаи онҳо бояд ки хеле ва хеле шавқовар шавад. Дуюм муҳорибаи асосии турнир муҳориба байни занҳо мешавад ки ба мо шавқовар нест ва мегузарем ба сеюм муҳорибаи асосии турнир ки бисёри мухлисон ҳамин муҳорибаро интизоранд ва ин муҳорибаи рейтингӣ дар вазни 61 килограмм байни Умар Нурмагомедов ва Марио Баутиста мешавад. Умар ба ин муҳориба баъди аввалин ва ягона бохти худ мебарояд. Марио бошад бо 8 ғалабаи пайдарҳам ба ин муҳориба мебарояд. Ва аз ҳама ҷолиб дӯстон ин аст ки онҳо ҳардуяшон греплери сахтанд ки ин чиз муҳорибаи онҳоро боз ҳам шавқовартар мекунад. Чорум муҳорибаи асосии турнир муҳорибаи рейтингӣ ва шояд ки муҳорибаи довталабӣ дар вазни вазнин Александр Волков зидди Жайлтон Алмейда мешавад. Ана панҷум муҳорибаи асосии турнир бошад муҳорибаи рейтингӣ дар вазни ним вазнин Александр Ракеш зидди Азамат Мурзаканови Бебоғ. Чӣ гуна ки мебинед дӯстон, 4 муҳорибаи карди асосии турнир беҳтарин муҳорибаҳоянд, аммо дар карди пешакӣ низ муҳорибаҳои шавқовар ҳастанд ва ҳозир мегӯем ки кадомҳо. Насрат Ҳақпараз зидди Куилан Салкин, Икрам Алискеро зидди Пак Чон Йон, Матеуш Ребецкий зидди Людовит Клейн, Валтер Уокер зидди Луис Сатерланд ва Натаниэл Вуд зидди Хосе Далгато. Мутаассифона муҳорибаи Абдулкарим Ал-Селвади зидди Матеус Камилио барҳам хурд. Чӣ гуна ки дар боло қайд кардем, турнир аллакай ҳамин шом, яъне бегоҳӣ 25 октябр баргузор мегардад ва аз соати 17:00 ба вақти Москва ва 19:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. Муҳорибаҳои асосии турнир бошад аз соати 21:00 ба вақти Москва ва 23:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. Акнун мегузарем ба қисми асосии навор. Пахши мустақимро дар куҷо тамошо карда мешавад? Мисли ҳар вақта дар телеграм-канали мо Паҳлавон TJ. Аллакай чандин сол мешавад ки мо ссилкаҳои бепули ҳамаи турнирҳоро дар телеграм-канали худ мемонем ва аз ҳама телеграм-канали калонтарин дорем ки дар он ҷо аз 110 000 одам зиёд обуна шудаанд. Ва боз як чизи муҳими дигар ин аст ки дарҳол баъди анҷоми муҳорибаҳо мо муҳорибаҳои пурраи онҳоро дар телеграм-канали худ нашр мекунем то ин ки шумо дар дил хоҳ вақт даромада онҳоро тамошо кунед. Барои ҳамин худи ҳозир даромада дар телеграм-канали мо Паҳлавон TJ обуна шавед. Ссилкаи телеграм-канали мо дар описания ва дар якум комментарий закрепид шуда. Дар наворҳои баъдӣ вомехӯрем. Хонободу сарбаланд бошед.